ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳама хубу тансиҳат ҳастед. ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз мавзӯи мо оиди парвозҳои миёни Русияву Тоҷикистон мебошад ки бисёри ҷоҳо навистанд ки аз 1 сентябр кушода мешавад, яъне ки парвозҳои муқаррарӣ. оиди ин мавзӯъ дар видеои гузаштаамон ки оиди патент буд, яъне озод шудани муҳоҷирон аз патент то 15 август. Касе дидагӣ набошад, марҳамат тамошо кунед ин видеоро, ҳам дина буд як рӯз пеш. дар ин видео ваъда кардам ки дар бораи парвозҳо ҳатман зуд як видео карда ба шумо пешкаш мекунам ва бисёри ҷойҳоро хондам, аз бисёри ҷойҳо кофтам, то ин ки маълумоти пурратар дар ин мавзӯъ ба шумо бидиҳам. ҳатман навбаро то ба охир тамошо кунед. Якчанд факту далелҳое аст ки ба ин такя карда мешавад, ба шумо пешкаш мекунам. дӯстони азиз, барои харидани телефонҳои мобилӣ, телефонҳои арзон ва телефонҳои босифат ба шумо ширкати Алагумро тавсия медиҳем бо боварии калон, чунки ширкати худамон аст. метавонед ба сомонааш даромада онлайн заказ кунед ва ҳамчунин бо тариқи номерҳое ки мебинед занг занед. қариб ки ҳамаи телефонҳо дар он ҷо ҳаст, аз телефонҳои 100 000 сар карда то 9-10 000 рубла ҳамашон ҳастанд. ба кулли шаҳрҳои Русия, тамоми областҳо, деревняҳо, ба ҳама ҷо доставка мекунанд, бепул аст. ҳатто ба Тоҷикистон, ба Душанбею Хуҷанд ҳам доставкаҳо бепул аст. шумо фақат занг занед, бо оператори мо ҳамсӯҳбат шавед ва модели дилхоҳи худро интихоб кунед. хуб дӯстони азиз, мавзӯъро оғоз мекунем аз сомонаи туроператорҳои Русия бо номи Вестник Атор, сайти Ассоциатсияи туроператоров России. дар он ҷо навишта шудааст ки с большой долей вероятности, яъне бо эҳтимоли зиёд, аз 1 сентябр Русия бо 30 давлати рӯи дунё сарҳадҳои ҳавоии худро мекушояд. инчунин бо якчанд аз ҷумла, яъне ки дар дохили ҳамин 30 давлат якчанд давлатҳои пасошӯравӣ, яъне ки Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Армения, ҳамин давлатҳо ҳастанд. ва инҳо ҳам як эҳтимолияти зиёд аст, вале 100% аниқ нест. бинобар сабабе ки дар WhatsApp ва дар Instagram дар бисёр ҷойҳо хоҳиш карданд ки акай Ҳабибулло, ки додар Ҳабибулло, бародар Ҳабибулло, илтимос ҳамин мавзӯъро пурратар ба мо фаҳмон, чӣ гап аст. ман хело хондам, кофтам ва ба шумо мефаҳмонам. инҳо аз куҷо ин хел эҳтимолҳоро мегӯянд? Якчанд фактҳо аст. яке аз фактҳое ки бисёри мардумро бовариашро зиёд кардагӣ аст, ин ихтироъ шудани ваксина бар зидди COVID-19 дар Русия мебошад ки 11 сентябр Владимир Путин ба кулли мардуми худ эълон кард ки аввалин ваксина дар рӯи дунё дар Русия ба қайд гирифта шуд бар зидди коронавирус. ва рӯзи 14 август вазири тандурустии Русия гуфт ки қариб аз 20 давлати рӯи дунё заказ гирифтанд, як чанд миллион доза, яъне ки барои харидан. ҳамин дар сайти ҳамин Вестник Атор нависта шудааст ки давлатҳои пасошӯравӣ аз ҷумла Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ҳам барои харидани ҳамин ваксина тайёр ҳастанд. аз ҳамин сабаб дигар коронавирус барои Русия ин қадар вируси даҳшатангез ба ҳисоб намеравад, чунки ваксина дорад ва ҳамин сабаб мешавад ки Русия дигар беташвиш сарҳадҳои худро миёни давлатҳои пасошӯравӣ кушояд. хуб, дуюм факташ ин аст ки дар давлатҳои мо, Ӯзбекистону дигар давлатҳо нисбат ба якчанд давраи пештар шумораи ҳамин бемории коронавирус хело кам шудагӣ аст. ва ин дуюм факт аст ки Русия шояд сарҳади худро миёни давлатҳо мекушояд. яъне ситуатсия яъне вазъият дар давлатҳо аллакай хело беҳтар шудагӣ аст, бартараф шудагӣ аст. ба ғайр аз ваксина дар Русия аллакай бо коронавирус чӣ кор карданро аллакай ҳама омӯхтанд. духтурҳо гуфтанд ки ин ваксине ки ихтироъ шудааст, аввал дар худи кормандони тиб мегузаронанд ва аз 1 январ сар мешавад барои мардуми оддӣ таъмин кардан. рӯзи 14 август вазири тандурустии Русия гуфт ки барои ҳамаи аҳолии Русияро бо ваксина таъмин кардан барои мо аз 9 то 12 моҳ вақт лозим мешавад.
яъне ки ҳамаи ин фактҳоро дида аллакай мефаҳманд ки дуюмбора манъ кардани авиасообщение байни дигар давлатҳо инқадар маъно надорад, чунки коронавирус барои Русия инқадар дигар даҳшатангез нест. ман медонам ки бисёриҳои муҳоҷирон падару модарони худро ёд кардагӣ ҳастанд, зану фарзандонашонро ёд кардагӣ ҳастанд, аз ин тарафам аз он тарафам бисёриҳо корҳои зарур доранд, бисёриҳо дар ин ҷо зану фарзандҳошон мондагӣ ҳаст, хусусан дар Тоҷикистон ҳастанд. худо кунад ки дигар ҳамин вирус авҷ нагирад то 1 сентябр дар ҳақиқат ин хабарҳо рост бароянду сарҳадро кушоянд миёни Тоҷикистону Русия, нашавад ки монанди оне ки як бор то 15 июл гуфтанд боз дароз карданд, дуюмбора то 11 август гуфтанд боз 16 август шуд, ман акнун боз 1 сентябр шуд. дуо мекунем ки худованд ин вирусро аз байни мо муҳоҷирон бубарад ва ҳамин ваксина ки ихтироъ кардагӣ ҳастанд, ваксинае бошад ки дар ҳақиқат таъсир мекардагӣ бошад ва ҳамин нест нобуд кунад ин коронавирусро аз байни мардум. мегӯянд ки таъсири ин коронавирус то 2 сол дар ҳар як одам меистодааст. ҳамин ваксина, таъсири ваксина ин агар дар ҳақиқат кор кунад хело як чизи беҳтарин мешавад, сарҳадҳо ҳуй мешаванд. бисёри бачаҳои мо ки дар Тоҷикистон ҳастанд корҳои хело зарур дар ин ҷо мондагӣ аст, онҳоро файрод карда истоданд, вале мутаассифона рафтан наметавонанд. хулоса агар кушода шавад хело кори беҳтарин мешавад. ман низ хурсанд мешавам вақте ки мебинам муҳоҷирон хурсанд ҳастанд. ва боз як чизи дигар аст ки боварӣ манро ҳам камтарак зиёд кард. дидам ки расписаниеро дидам, ҷадвали навро, яъне ки то охири август аз Русия ба Тоҷикистон 55 рейсҳои чартерии нав монданд ки аз ҳамаи шаҳрҳои Русия ба Тоҷикистон мепарад. зиёдаш аз Москва ҳаст. қариб ки ҳар рӯз аз Москва ду рейс ба Тоҷикистон парвоз мекунад. барои чӣ то охири август моҳои сентябр не, шояд аз сентябр рейсҳои ҳамешагӣ, яъне ки регулярни кушода мешавад. аз ҳамин хотир то охири август мондагӣ ҳастанд. худо кунад ки аз 1 сентябр коронавирус нест нобуд шудан гирад ва авиасообщение байни кишварҳо кушода шавад. на кишвари мо танҳо, балки байни Узбекистон ҳам кушода шавад, чунки дар он ҷо ҳам модарони гурусна ҳастанд, занҳояшон дар ин ҷо бачаҳо ҳастанд ки худшон дар он ҷо. хулоса кулли бародарҳои мусалмони мо корашон осон шавад. дуо мекунем ки ҳамин кор ҳамин хел то 1 сентябр ба анҷом берасад. ин буд якчанд факту якчанд далелҳое ки ба ҳамин такя карда дар бисёри ҷойҳо мегӯянд ки то 1 сентябр рейсҳои яъне ки парвозҳои ҳавоӣ байни кишварҳо кушода мешавад. ва ман ҳам ҳаминро ба шумо пешниҳод кардам. умедвор ҳастем ки ин кор мешавад. боқӣ ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. агар обуна шудагӣ набошед, дар шабакаи мо обуна шавед. дар оянда ҳамин хел бисёри мавзӯъҳое ки барои мардум нофаҳмо аст, кофта каме фаҳмотару равшантар карда ба шумо пешниҳод мекунам. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр то наворҳои оянда.